Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай настренотон соз боша бардурои азиз сразу ядона лайкира бичхем ва гӯш кине ки дар имрӯза навор ма чира гап мезанам. Дар имрӯза навор ду тамошини арзона гаста якмаш Mercedes Benz соли баромадаш 2012 дар город Санкт-Петербург ай. Дим мошин бардурои азиз Opel Vectra B дар Москва қарор дора. Замин хайрои кардаги нестанд ки я тахти фурӯши рои кардагиан. Тахте ки мақсад нами меброя шава арӯз туй амек зарараку бардурои азиз. Нам хеле тахти фурӯши ай барои туйҳо. Хонаҳои замини камтарак рои кардагиан хонаҳои заминӣ сар мешавад аз ноҳияи Варзо. Квартирои арзон агастаи гӯшкен бардурои аз бо диққат квартирои арзон бисёртар ай. Квартирои арзон астаи шаҳри Кӯлоб, шаҳри Турсунзода, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Қабодиён ва ду квартираи арзона ки дига астаи дар шаҳри Бохтар. Қизиқи видео ҳамия ки се комната квартира 160,000 сомон ай ва дига чизакҳои арзонам роӣ кардаган. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. Аз куҷо хона замин квартира дар кӯлай дар комментара бинависен. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, номери WhatsApp ма дарои кунен ва барои харидоро я рекламаи созаш мекунам. Мисли ҳар вақта ядона лайкира бичхен. Касе дар канали мо подписатсия кардагӣ нестен, подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. Ана ки мерем осуста. дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаёча навора сар мекунем, радиора пастар ки овози мара хушрӯ бифаҳмӣ. бо диққат гӯшаш ки. дӯстони азиз, Opel Vectra B соли баромадаш 1997 сол, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.616 клапана будай. коробка механик, ҳуҷҷат страховка дора, балонош 80%. мошин ягон дар надора. мега бардурои азиз, адрес Москва метро Котельникида. адрес Москва метро Котельника. дӯстони азиз, касе ки дар ғарибӣ қарор дорем бешухӣ мошинчаи зур ай даст натен. нархиш 120,000 рублш гуфтак бугӯ. 120,000 рубл. сомони хати ҳисоб китобиш кардем 20,000 сомонӣ мешава. номери телефонаш имо WhatsApp дора. ҳозир зангиш бизанен, мошини арзона бихарен. касе ки мехара бурд мекуна мардагоре. нархиш зур ай. дӯстони азиз, як мошин дигара гап мезанем, баъд хонаҳои заминӣ ва ана квартирода мегзарем. бо диққат гӯш кунен. Mercedes Benz 180 соли баромадаш 2012, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.8 литр, коробка автомат ай. ана алиш мешава ба ягон мошин дар Тоҷикистон мега болоиш сум битан. срочно мефурӯшам, Тоҷикистон рафтесам. мошин фул ай мега, ҳама системааш кор мекуна. ана паталокаш сиёҳ ай, старт стоп ҳамаш қоидави. хулоса мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ, ягон расход намекунӣ. адрес бардро город Санкт-Петербург да будай. нархша 1,100,000 рубл гуфтак бугӯ. 1,100,000 рубл. суми тоҷикӣ қатъи ҳисоб китобиш кардем 180,000 сомон мешава. номери телефонаш, номери расияш имо WhatsApp дора. касе харидори аниқ бошен, зангиш бизанен. агар ягон мошини соз дар Тоҷикистон боша, мешава ки мисолан мошина битене, болоиш сум битен. и бародар срочни Тоҷикистон омадане, барои ҳамун мега ё мефурӯшамш, ё мисол ягон мошини соз боша, болоиш пул битан. хулосаи гап, номери телефонаш имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти паратара бигирен. бисёр вақт бардоро WhatsApp мада менависанд ки ака анама як хел хонаҳода занг мезанем, WhatsApp-ҳошон киштагиам ё мисол номерашона намевардора. бардорои азиз, илтимос мекунам ки видеои кӯҳнада занг назанем, барои ки ӯ хонаҳора мисол ана фурӯхтагиай. барои ҳамун ана мефуратон ки видеои мара якминшда тамошо кунен. канали мада но поёнда нигоҳ кунен. агар подписатсия кардагӣ набошен, сирхати подписатсия нависагиай. унамура биҷиқен, зангулача мебараям. зангулачара далборогӣ бологиш монем. бардорои азиз, вақти мо видеои нава дар канал мондем, сразу шумо да мисол уведомление сообщение мерава. шумо мисол бохабар мешавед, медонем видео
видеои мара якмин шида тамошо мекунед. ӯ қавақтона намегира бардруи азиз. Ҳами дар ҳақиқатан мисол хонаҳои арзон кофтеса бошен, мошинои арзон кофтеса бошен, ҳами канали ма да подписатсия кунед ва я дона лайки бепалам бижиқен шеруинар барои дастгирии мо. Раҳмат мегум ҳаматонда раҳмат ки комментарияда фикрҳои беҳтарин менависед. Зинда бошен. навори мо давом дора охӣ. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. ба номеро дар экран буда занг бизан. компания Акай Шамзин компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия собиқаи кори 10 сола дорад. компания Акай Шамзин метавонад шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги Аллоҳ бармегардонад. дӯстон, мошинои замонавиан, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занем, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо рои сафед. бардорои азизам, хаста набошен. мегзарем ба эълони навбатӣ, яъне ки як квартираи арзони дига бардорои азиз дар шаҳри бохтар, яъне ки Қарғанда. бо диққат гӯш срочнияй. Срочна квартира фиши қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа, пеши гаи вилоятӣ, кӯчаи Кайҳонавардон. чорхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 94 квадратни метрай. хонара нав ремонт кардагиян. овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. савдо туғри бигира, як хел чизҳош места. қариби хона да дута мактаби русӣ, дута мактаби тоҷикӣ, дута садики русӣ, як садики тоҷикӣ ва масҷидам наздикай. нақша бардорои азизам 350 000 сомон мега. чорхонага шаҳри бохтар 350 000 сомон дар 4 этаж қарор дорад бардорои азизам. пули урусӣ қатъи ҳисоб китобиш кардем 2 миллиона 105 000 рубл мешидай. дута номарои тоҷикистон шамондагим, номарои поёнгиш WhatsApp дора. касе дар квартира дар кораи шаҳри бохтар занг зада маълумоти бештара бигирем. дӯстони азиз, касе ки ягон реклама дошта боша, номерои ма дар якум комментария закрепит кардагим ва аввали видеодам номерома мондагиён. як бародар ана тахти фурӯшӣ роӣ кардагия барои тӯйҳо. тахти фурӯшӣ бардорои азиз, мақсад ина касе ки ана зангир бошен, як соат намерай тахт намековӣ, ина тахти тайёра бигирен пешакӣ тайёр кунен. дӯстони азиз, хулосаи гап, тахти фурӯшӣ барои тӯйҳо ҳама чизош ҳасте, света музикаҳои ҳархела дора. дига маълумотоша мисол занг зада ба телефон мегирен. адрес ноҳияи Фархор, деҳаи Туғул будай. нарша бардорои азизам 35 000 сомонӣ мега, бо арзон мешава. пули урусӣ қатъи ҳисоб китобиш кардем 195 000 рубл мешидай. номарои телефонаш имо WhatsApp дора. марҳамат, занг зада ана тахти фурӯширо бихарен. бардорои азиз, квартираи арзон да қариб омадесем. бардорои азиз, бо диққат то охири видеоро гӯш кунед. и хона десен заминяи қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. хона дар сентри ноҳияи Варзобай. 3 сотиқ замин да 4 дар хона кардагӣ, ремонти хона миёнай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. нарша бардорои азизам ана 210 000 сомонӣ мега. 210 000 сомон. касе харидор бошен, арзон мешава ё алиша мешава ба духонага квартира дар шаҳри Душанбе. пули урусӣ қатъи 1 миллион 260 000 рубл мешидай. номарои телефонаш ҳастай, номарои поёнгиш WhatsApp дора. дӯстони азиз, ё 210 000 сомон мефурӯшаш, ё алиша мешава ба духонага квартира дар шаҳри Душанбе. номарои телефонаш ҳастай, занг зада маълумоти пурратара бигирен. бачаё чахов, набара ки мегзарем ба квартираҳои арзон. и квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён. бардорои азиз, ноҳияи Қабодиён. се хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 93 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. маълумоти бештар бо телефон. касе харидори аниқ бошен, занг зада маълумоти паратара мегирен. нарша бардорои азизам 160 000 сомон мега. се хонага 2 этаж ноҳияи Қабодиён 160 000 сомон. пули урусӣ қатъи 935 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед.
یادسه ویدیو پێشینە داواردۆڕۆ ناویساودان کە ئازنەوەی یارودەکی کوارتیرە ئازۆن شەوە گاڤنێس باردوڕای عزیز موفقەت کامنتێرەدا سوخان کنێن کوارتیرە دەسێن قەڵۆدۆرە دەرنەوەی یارودەکی دخۆنەگە کوارتیرە دەردی متر قەڵۆدۆرە 45 کوادراتنی مترای دۆمۆی پێشینانێکی کوارتیرە ناوڕێ مۆنکاردەگیان سۆبی کوارتیرە ماڵمۆ دەگەیەکی ئەنا کوارتیرە دەرنەوەی یارودەکی شارێکی سۆمۆنیۆن کوچەی گلیستۆن قایمسۆ بۆ زانگزدا ماڵمۆتی پڕەتار شامەگیرێن نارخشە 210,000 سۆمۆنی مێگا پولی وروسیقەتی 1,225,000 روبل مێشیدای دەرنەوەی یارودەکەی باردوڕای عزیز کەسێک خەریدۆری ئەنیق بۆشێن زانگزدا ماڵمۆتی بێشتارە بگیرێن دوستانی عزیزی کوارتیرە دەسێن قەڵۆدۆرە در شاری وەحدەت یەخۆنەگە کوارتیرە در 4 متر قەڵۆدۆرە 42 کوادراتنی مترای دۆم باردوڕای عزیز ناوەستڕۆیکە یانێکی دۆمۆی ناو بدای کوارتیرەرە ناو ڕێمۆنکاردەگی بدیان چخێلێکی مێبینێت کوارتیرە میسۆل ئارا ڕێمۆنتش خوبی بادایدا میسۆل دەسوورات ماڵمای سۆبی کوارتیرە مێگەکی خۆنا در شاری وەحدەت در نزدیکی بۆغی شهری قەڵۆدۆرە ڕێمۆنتش ناوای چخێلێ گفتم نرخە باردوڕای عزیزم 200,000 سۆمۆن مێگا خۆنای تایۆری خشوبدا مێدرۆی زیندگی میکنی 200,000 سۆمۆنی پولی وروسیقەتی 1,175,000 روبل مێشیدای بۆ کەسێک خەریدۆر بۆشێن ئارزۆن مێشەوە خەریدۆر و زانگ بزانێ دوستانی عزیزم کوارتیرە دەسێن قەڵۆدۆرە در شاری تورسونزۆدا یانێکی پێشتارانەوەش ڕێگارای یەخۆنەگە کوارتیرە در 4 متر قەڵۆدۆرە 44 کوادراتنی متر در سێیەم میکرۆڕایۆنی شاری تورسونزۆدا بدای دوستانی عزیز دۆم ناوەستڕۆیکە کوارتیرەرە ناو ڕێمۆنکاردەگیان سۆبی کوارتیرە مێگەکی یەک کۆمنەتای فروشی در سێیەم میکرۆڕایۆنی شاری تورسونزۆدا یانە یێڤرە ڕێمۆنکاردەگی کاندیسانێر ئەنا کوخنی گارنیتور زاناڤێسکە دۆرە نرخە باردوڕای عزیزم 210,000 سۆمۆنی مێگا ئارزۆن مێشەوە نامێشەوە ناویساگی نێت 210,000 سۆمۆن پولی وروسیقەتی 1,225,000 روبل مێشیدای خەریدۆرۆی ئەنیق زانگش بزانێ باردوڕای عزیزی کوارتیرە دەسێن قەڵۆدۆرە در شاری کولۆب چۆرخۆنەگە کوارتیرە در 5 متر قەڵۆدۆرە 80 کوادراتنی مترای در 9 میکرۆڕایۆنی شاری کولۆب بدای دۆمۆی پێشینە کوارتیرەرە ناو ڕێمۆنکاردەگی مێگا سۆبی کوارتیرە کوتەگەیەکی خۆنا در مەهەڵەی بۆربات پێشی بۆزۆری سۆمۆنی خەمی سۆڵ بۆ کەسێک خەریدۆر بۆشێن زانگزدا ماڵمۆتی پڕەتارە مێگیرێن نرخە 220,000 سۆمۆن مێگا ئارزۆن ئەلیش مێکەدای پولی وروسیقەتی 1,280,000 روبل مێشیدای خەریدۆری ئەنیق زانگزدا ماڵمۆتی پڕەتارە بگیرێن بسیاری باردوڕۆ خۆیش کەدادانکی کوارتیرە ئارزۆن ئای شاری بۆختار یانێکی ئای قەرغان کوارتیرە ئارزۆن پارتۆ گاڤنێس باردوڕای عزیز اینە کوارتیرە فشی قەڵۆدۆرە در شاری بۆختار یانێکی پێشتارە قورغۆنتێپا یەخۆنەگە کوارتیرە در 4 متر قەڵۆدۆرە 40 کوادراتنی متر در ڕایۆنی تێتس بدای دۆمۆی پێشینە کوارتیرەرە ناو ڕێمۆنکاردەگیان سۆبی کوارتیرەمێگەکی ئەنا خۆنا در قەریبی بۆزۆرچای تێتس ڕووپاڕۆی سادیک خۆنا با چیزە چۆراش فروختە مێشەوەت ڕێمۆنتش ناوای یاگۆن ڕاستخۆ نادۆرە پشایمۆن نامێشای ئارزۆن نامێشەوە باڕۆی ئارزۆن زانگ نازانێن مەقسەدکی ئەنا میسۆل کەسێ زانگ مێزانە ئارزۆن مێشەوە ئومان زانگ نازانێن خێلۆدان ئومان زانگ نازانە مێگا خای کەسێک خەریدۆر بۆشێن بڕێن ئاواڵ ئای پێش کوارتیرەرە ببینێن با دامدۆڕنی خۆنەدا مەسلیات کنێن نرخش خێلە گفتم 220,000 سۆمۆن جۆی شیچای مێگا پولی وروسیقەتی 1,280,000 روبل مێشیدای دوستانی عزیز ئیلتیمۆس مێکنم کی ئارزۆن نامێشەوە بێهودە زانگ نازانێن خانم خیلی بود شێرینار ویدیۆی ئیمڕۆزە ئەکە خێری ویدیۆدا یادە سوخان مێکنێن باڕۆی پاتپیسچیکۆ سوخان نەکەدا ڕۆسیگاب دیلم قەرۆر نامەگیرەدا دوستانی عزیز ئەسکجۆیەکی خۆنا ئەسکجۆیەکی مۆشین ئەسکجۆیەکی کوارتیرە ئەسکجۆیەکی تەختی فروشی ڕۆیی کادان حرکت کردم برایش مورا نرخناوشا گفتم فکر میکنم که خیا نرخوی زور بدن شیرینار اگه معقول شید نشید شیرینار برایم دستگیری کردنی مو یاد دونالکی به پلا بجق و کسی در کانالی مو مهمون باشین فوراتون که ویدیوی ما را یه روز پس تماشا کنین کانالی ما دا پادپیسات سر جقیدین زنگوله چایک و زنگوله مکتب انا مورا در بلوگیش مونین
ва раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. гапто надорам. ва касе то охири видео қадима чақчақ када тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. ва дигар гап ҳам надорам бардори азиз. дуо мекунем ки то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хаяка.